Худованд мара 1000 дод, и 500 бояд дар роҳи худаш биравад. Бибин, он касоне ки мега аз зумраи анамун нафарҳое аст, ки аз маблағҳои ёфтагишон эҳсон карданд, хайр карданд, ва он касоне ки бин зарро заррош бо одаме ки имконият надорад. Вале баъзе фақире ҳаст, бародарои азиз, ки бо баъзе фақире ҳаст, ки бо ғайрате ӯ дора, молдор надорад. Барои чӣ паямбари гиромӣ гуфт, ки асҳоби ман мақсад агар як тангакам ки дар роҳи худо хайр кунанд, беҳтар аст аз кӯҳи тиллое ки шумо метед. Вале соҳибои ҳадис мегӯянд, барои чӣ ҳазрат ин гапа зад? Гуфт, зеро ки онҳо ҳамин як танга доштанд, доданаш. Ман ҳозир 100 сум дорам, намекунам, як сумша наметам. Лекин ӯ мардак ҳамин як сум дошт, додаш. Оё ҳамин ғайрат нест? Ҳамин ҷаноби Абубакри Сиддиқ ҳокам 4000 дираме ки овар дод. Вақте ҳазрат талаб кард, ки биёен, мақсад аскарҳоро муҷаҳҳаз кардан дар кор. Ҳар як нафар меорад, ҳазрат мепурсашон. Мақсад ягон миқдоракша барои зиндагит монди? Ҳа, монда. Чанд қаша монди? Як қисмша мондум. 50%ша мондум, 70%ша мондум. Вақте Абубакри Сиддиқ меорад, дирама мерезад дар пеши ҳазрат, 4000 дирам. Паямбар мега, ки Абубакр мега, хонада мондай барои аҳл аёл ягон чизе? Мега, мондам. Чӣ мондӣ? Аллоҳ ва расулша мондам. Ҳичи дигар нест. Чизе захирае буд, ҳамаша бастам, овардам, дар ҳамин ҷа гузоштам, дар роҳи динам сарф шуд. Аллоҳ ва расул дар хонаай. Бин, оё ин ғайрат нест? Чи Абубакри Сиддиқ бекафан мурд? Ё наёфт, нахӯрд ягон чи дигар? Худованд мега, он касоне ки дар ҳолати имконият сарро зарро ду каса ном мегиранд, касое ки доранд ва касое ки надоранд, эҳсон карданд, хайр карданд. Бубинед, дигарш козимин алғайз, касоне ки ғазабшона фурӯ мебаранд. Ҳастен ҳеҷ зумраи мо одамое ки ғазаботона бихӯред? Шумо ғазабнок намешед? Вақте ғазабнок шидӣ, Аллоҳ мега, ғазабта бихӯр. Бин, ғазабта бихӯр. Ҷунунӣ мегӯ, забонро дар ғазаб некӯ нигаҳдор. Бачам пешакӣ мегӯм, толи ғазабнок нести, тинҷи оромӣ. Вақте ғазабнок шидӣ, эҳтиёт кун, забонта эҳтиёт кун. Забонро дар ғазаб некӯ нигаҳдор. Забон назди ғазабҳо мешавад мор. Газад ногаҳ дили ранҷидаеро, кунад маҳзуну маҷрӯҳ бандаеро. Вақте ғазабнок кишидӣ, забон ранги мор мешавад, дигар ҳар каса газидан мегирад. Сеюм нафараш козимин алғайз, касоне ки ғазабшона фурӯ бурданд. Мега, ҳазрати Алӣ дар набард баромад бо як мушрик. Вақте ки сар ба сар шид, мега, мушрика ғартон, мушрика ғартон дар ҳамин моломоли киштанаш буда, ку дар моломоли киштанаш буд, ки айзер мега ҳамин мушрик туфш кард дар чеҳраи ҳазрати Алӣ, туф кард. Ҳазрати Алӣ мега, ай болош хес накиштиш. Мега, асҳоб гуфтанд, ҳазрат чӣ мерам накиштӣ? Мақсади дигар чизи тайёр буд. Охи агар ҳар оина ҳамин имконияти ту доштӣ, агар ӯ мешид, мекуштра. Гуфт, вақте мара туф кард, гуфт, ғазабам зиёд шид. Агар мекуштимаш, ман ба хотири ғазаб мекуштимаш, ба хотири худо намекуштимаш. Ба ҳамин хотир майра накуштум, ки ҳозир майра бикушум, ба хотири ғазаб мешавад. Аҳло мега, ғазабта бихӯр. Бубин, баъд чорум го, офина ани нос, мардуме ки ай даст забонаш ҳеҷ ка озор наёбад. Худованд гуфт, агар ай зумраи амино бошӣ, ман тура дӯстат медорам. Ту ай зумраи муҳсинҳо ҳастӣ, эҳсонкунандаҳо ҳастӣ. Вале агар ҳоҷира мо дар қатори мо бигем, ба мувофиқи ояти Қуръон ягон бигем, аз воқеият дур нагуфтем, ки аз имконияташ истифода бурдист. Дуюм чӣ гу ҳазрат? Қасам хӯрд, гу якум аз молат кам намешавад. Мақсад, бародарои азиз, ҳеҷ вақт дари хайртона набандед. Хайр, бародарои азиз, шуморо ай бисёри мушкилотҳо, офатҳо нигаҳтон медорад. И бисёр ҳикматҳои зиёд дорад. Ман ҳамин дар ҳамин интернет мезанам, мисол менависам алҳикмату, хоб, мин алэҳсон ав мин ассадақот, я чӣ менависам. Дар ҳамин ҷо меброра 1 2 3 4 5 то 50 тара ҳикматҳоеро, ё менависам алфавоид, хоб, фоидаҳои садақа меброраш. Фоидаи садақа чия? И қадар, бародарои азиз, и эҳсон барои мо хизматҳое мекунад, садақо хизматҳое мекунад, мо афсӯс огаҳӣ надорем. Мега агар шумо аҳамият битен, одамое ки хайркор бошанд, эҳсонкор бошанд, ҳеҷ вақт такаббур намешаванд. Ҳамин садақа мега одама мега аз ҳамин хислати разилаи кибр дур мекунад, хоксорш мекунад. Мега кори ҳамин садақа. Мега садақа як хубиш дар ҳамие ки дар роҳе кушта мешавад, дар роҳе ҷонта худо мегирад, ки ҳама орзу мекунад, эй кош ранги ҳам ман бимирам. Дуюм гуфт мо нақасат садақатун мин мол. Баъд гуфт дуюм ва мо зодаллоҳу абдан биавф илла изза. Агар аз қасам ба худо гуфт, агар шумо аз зумраи касоне бошед, ки камбудӣ касе набошад, як хато кай ростида, ё ягон мақсад иштибоҳе кастад, ё ягон зараре бар болот оварда, ту мебахшиш, мегӯи ҷа биё бародар азиз, ҳамин коре ки ту дар ҳаққи ман кардай, ман имкон дорам ки ҳозир қасоси ҳамро бигирам, ман имкон дорам ки дар ивази ҳамин дар ҳаққи ту бисёри корҳоро анҷом бидам, лекин ба хотири Аллоҳи Зулҷалол бахшидамат. Мега агар ту аз зумраи ҳамин бандаҳо бошӣ, пайғамбар мега, Худованд иззати туро баланд мекунад. Яъне касе бубош ки бибахш. Ҳамин бахшидана бибин, инналлоҳа юҳиббул авф, Худованд бахшидана дӯст медорад. Дӯст ҳамин Аллоҳро би чӣ камбудиҳои моро, мо чӣ бадбахтиҳо дорем, ҳама инро мебахшад. И гуноҳҳои мо дорем, охи камбудиҳои мо дорем. Ҳазрати Мусоро би як зан омад пеш, гуфт ҳазрат, як гуноҳ кардам. Гуфт чӣ гуноҳ кардӣ? Гуфт зино кардам. Баъди зино кардан гуфт ҳомиладор шидам. Ҳамлма гуфт таваллуд кардам. Ба хотири оне ки мардум нафаҳманд ки ман мақсад фарзанд таваллуд кардам, ба дасти худам куштумаш, бурдум гӯрш кардам. Ҳазрати Мусо гуфт хез гум шад, гуфт аз ҳамин ҷо ки мақсад ҳамин қадар нафрату ҳамин қадар бадбиним бар ту гуфт зиёд шид. Бин, Аллоҳи меҳрубон дарҳол мегӯяд, дарҳол ваъидаш кард, гуфт ин банда ба мақсади тавба омад, ту чӣ ҳақ дорӣ пеш кардӣ? Тасаввур кунед, Аллоҳи меҳрубон ин ба мақсаде омад ки пушаймонӣ аз гуноҳ кард. И одам омад ки дар ҳақ талаби мағфират кунӣ, чаро пешат рондира? Бародарои азиз, бахшиданам и бисёр кори некай, бисёр кори хайрай. Ҳазрат мегӯяд бибахшӣ, Худо иззатонро баланд мекунад. Се, ва мо тавоза аҳадун лиллаҳи илла рафаъаҳуллоҳ. Касе агар касе як бародарам, бародари мо Абдураҳима, ман эҳтиромш мекунам ба хотири чӣ? Ба хотири Аллоҳ, на ба хотире ки и пулдорай, на ба хотире ки ҳозир ҳама кори ма дар дасти ҳамиай, на ба хотире ки мисол шояд як пиёла чой май дасти ҳами биём бихӯрам. Ба ин хотир не, ба хотири Аллоҳ вақте эҳтиромш кунам, То чанде Худо мега ки ман тура зинои баланд мебарам. Яке агар ба хотири молуш, ба хотири мансабаш, ба хотири ки мисол хотири дунё боша, то чанде бифаҳм ки ман тура поён мебарам. Ин ҳадисе буд, бародарои азиз, ки пайғамбар қасами бо Аллоҳ хӯрд, ки ин се чиза агар дар кадоме аз шумо бошад, подошошам, ваъдаҳошам гӯш карде ки чӣ будааст. Худованд имономона комил кунад, хотимаона ба хайр кунад. Он чизеро ки мешунавем, Худованд тавфиқи амал шавад. Бародаро, ака ман намедонам, ҳар кас ҳар кас гумон дорад. Ман ҳамин рӯзо фикр мекунам, ки ҳамин ай ислом қариб ном мондагиай, ном, фақат ном монда. Дигар ҳамо мебинем рафторову кирдорҳову ҳаракатҳоро, ҳеҷ ба одами мусалмон дигар монандӣ намонда, намондааст дигар. Бар ҳамин Худои меҳрубон ака дуо кан дар кор, ки чизеро гӯш мекунем, мо бояд ки тавфиқи амалша аз Аллоҳ талаб кунем, ки мо дар амал ҳамин чизоро дошта бошем. Ин хел не ки ҳамин хел гӯш кунем, ки эй неки Ҳоҷи Мирзо гапи хушрӯ гуфт, бисёр нақли хушрӯ кард. Не, ин хел нест. Мо бояд ин чизоро, бародаро, татбиқ кунем. Ҳамин гапҳое ки ман задам, шояд барои баъзеҳои шумо форам буд, бисёр хуб буд, бисёр хушат омад, не ки анами ислом намеай. Бояд мо мусалмон ки ҳастем, бояд дар доираи нами ҳадис бошем. Леки фақат гӯш кардему ба ҳамин хел тамом биромадем, ҳамун ҳаракату ҳамун амалҳои беҷо мо бошад, ин хилқати бародарон мо шумо ба ҳеҷ ҷо намерасем, ба ҳеҷ ҷо намерасем. Худованд хотимаи ҳамамонро ба хайр, имонро саломат нигаҳ дорад. Салом.